Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо ҷойгир ҳастем дар Лучоби Боло, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем, ки дорои 15 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона. Марҳамат, наборо то охира тамошо кунед, ҳамаашро ҳозир нишон медиҳем. Марҳамат дӯстони азиз, аз ин кунҷ то вай кунҷа замини хона мебошад. Бениҳоят замини калон дорад ва ҷои табиатӣ мебошад. Марҳамат, якум аз бинои истиқоматӣ сар мекунем, баъд мегузарем ба замин. Боз қайд мекунем, ки тапчанам ҳаст. Тапчанаи ду тараф мебошад, якташ 5/3, дигариш 3.5/4. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. хона дорои 4 дар хона мебошад. инҷо бошад баняи 3/4 ва мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона коридори 2.5 метра дорад ва инҷо бошад дуюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷра, ва охирон чорум ҳуҷра. инҷо бародаро дари асосӣ мебошад, айни ҳол тайёр нест. хонаро буд кардем, мегузарем ба замин. дӯстони гиромӣ, сарҳадди хона аз инҷо сар мешавад ва то болоя меравад. инҷо ҳамун дари асосии даромад мебошад, ки камтар пеш нишон додагӣ будем, тайёр нест айни ҳол ва мегузарем ба замин. 15 сотиқ замин мебошад. канали об, яъне дарёча аз даруни ҳавлӣ мегузарад. Марҳамат, тамошо кунед. болотар да корои сохтмонӣ рафтест, барои ҳамин обаш на он қадар тоза мебошад, лекин обычна тозая. ина дӯстони гиромӣ, аз онҷо то ҳамин дарёчая замини хона мебошад. аз ҷиҳати табиат ҷош бениҳоят ҷои хубай. свет ва об проблема нест. канали обам дорад. документҳои хонаам 100% мебошад. хона ҷойгир аст дар Лучоб 91/1, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. анехтараш Лучоби Болода. маршруткаи 47 мегузарад. сари роҳи калон мебошад хона. пеши масҷиди ҷумъахонида ҷойгир аст. 15 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. ва дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, об хати ягон проблема нест. об ҳама вақта мебошад. метонен боғ кунен, метонен ҳамчун ягон тиҷорат ташкил кунен, яъне бизнес. барои ин ки маҳаллаи нав мебошад, метонен ҷои санатория, зона отдиха кунен, ягон медпункт созен, ягон клиника. хулас любой намуд тиҷоратро метонен дар инҷо созен, ё ин ки як коттедж яки як ҳавлии хуб барои худатон ва оилатон метонен созен. нархи хона $50,000 мебошад. боз арзон ҳам мешавад, бародарои азиз, срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ва рақамҳои 6910 WhatsApp доранд. марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. скидкаи бениҳоят хуб мекунанд, срочна фурӯхтестанша. дар наздикии хона мактаб мебошад, якчандта магазин, роҳи асосиш асфальт дорад. марҳамат бародаро, ба ҳамин мо навора буд мекунем. дӯстони гиромӣ, то боздид, барори кори шумода худо нигаҳбонтон бошад.